ассалому алайкум бародарон ва хоҳарон азизи, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. Али Берунӣ барои арзёбӣ кардани эҷодиёти бисёрҷониба ва саҳми илмии он як миқдори бузургро гирифтааст, ки як томи калонро дар бар мегирад. Барои намуна зикр мекунам яке аз дастовардҳои илмии ӯ ҳисоб кардани радиуси замин 6339 километр. Дурӣ дар воқеият танҳо 25 километр мебошад. чунон ки таъқид карданд профессорҳои илмии риёзӣ, яъне олимони математика Ҷон О'Коннор ва Эдмунд Робертсон, радиуси заминро дар ғарб танҳо дар асри 16 ҳисоб карда буданд, яъне 500 сол баъдтар аз Абурайҳон Берунӣ. Масалан, боз як дастоварди илмии ӯ ҳаракати ҷисмҳо ба сӯи маркази замин эътироф намудааст, ки он амалан фикри баъдан пешниҳод кардани физикони бузурги англис Исаак Ньютон дар бораи қувваи ҷозибаи замин ба хотир меорад. Яъне қонуне дар бораи қувваи ҷозибаи замин дар асри 17 аз олими англис Исаак Ньютон исбот карда, дар асри 10 аз тарафи Алберунӣ баррасӣ шуда буд, яъне 600 сол пештар исбот шуда буд. номи пурраи ин олим Абурайҳон Муҳаммад ибни Аҳмади Берунӣ, донишманди бузург ва риёзидон, ситорашинос ва таърихнигори садаи 4 ва 5 ҳиҷрии ҷаҳонии ислом аст ва баъзе аз пажӯҳандагон ӯро яке аз бузургтарин файлосуфони машриқи замин медонанд. риштаи тахассусии Берунӣ риёзиёт, наҷум, таърих, ҳайат, дорушиносӣ, баррасии ақоид ва адиёни ақвому миллат ва амсоли онҳо буда, чандин китоби таҳқиқии нафис офарида, ки ҷаҳон ҳанӯз ба эҷоб дар онҳо менигаранд. Абурайҳон дар 14 шаҳривари соли 352 хуршедӣ баробар бо 6 сентябри соли 973 милодӣ дар Коси Хоразм зода шудааст. Зодгоҳи ӯ, ки дар он замон рӯстои кӯчаке буд, баъдан ба ифтихори ӯ ба Берунӣ таҷдид ном дода шуд. ин ки чаро ба Абурайҳон лақаби Берунӣ доданд, миллатҳои мутааддиде зикр карданд, ки машҳуртарин он ин аст, ки Берун ҳамон маънои форсиро имрӯзаро дорад. аз ин рӯ манзур аз Берунӣ, яъне хориҷ аз шаҳри Хоразм. дар воқеъ, чун Абурайҳон дар атрофи шаҳри Хоразм ва дар як рӯсто мутаваллид шуд, ба ӯ лақаби Берунӣ, яъне хориҷ аз Хоразм дода. Абурайҳон аз касоне аст, ки умри нисбат дароз, қариб 80 сол ёфта ва тамоми вақташ вақти илм будааст. ӯ ҷуз ба илм ба кори дигаре напардохтааст. ӯ дар як сол фақат 2 рӯз таътил доштааст. аз мероси ӯ ба мо дар маҷмӯъ бештар аз 143 асар ба ёдгор мондааст, ки ба улуми риёзӣ, математика, ситорашиносӣ, ҷуғрофия, натурология, минералогия, фармакология, таърих, мардумшиносӣ, хронология, филология ва ғайраҳоро бахшида шуданд. ба ғайр аз ин миқдори бузургӣ асарҳое ҳастанд, ки бо иштироки Берунӣ эҷод шудаанд. баъзе аз асарҳои нодири мутафаккир то ба замони мо нарасидаанд. Абурайҳон Берунӣ 6 декабри соли 1048 дар шаҳри Ғазна, ҳозири Афғонистон, аз олам даргузаштааст. бародарон, ин буд маълумот дар бораи олими бузурги форс. дар охир паёндҳо мегузаронем навор дар бораи бузургони тоҷик, то ки ҳар як тоҷик бузургони худро шиносад. бародарон, агар маълумоти мо ба шумо писанд омад, лайкро паш кунед ва обуна шуданро аз ёд набароред. сар баланду хона обод бошед.